тадбирҳои судманд ва талошҳои хастанопазир барои пирӯзӣ дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ. оянда варзишгарои мо медали тилло метавонанд гирифта аз бозиҳои олимпӣ. мо варзишгарои хуб дорем, тамоми шароит дорем. дар ин чорабиниҳое ки мо иштирок мекунем ва мегузаронем, аллакай як боиси ифтихору ва баҳои баланд аст. баъд аз оне ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон раҳбарии ҳаракати олимпиро дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ӯҳда гирифтанд, ин як таконе шуд дар соҳаи варзиш. музаффарияти номоварони меҳан дар бонуфузтарин мусобиқоти байналмилалӣ бозиҳои олимпӣ. вақте ки маро ҳамчун парчамбардор интихоб карданд ва муқаддасоти миллиро ба ман бовар карда доданд, ин ифтихори бузург буд барои ман, зеро тамоми тоҷикистон моро мухлисӣ мекарданд. парчами ҷумҳурии худро дар кушодашавии бозиҳои олимпӣ мебардоштам ва баъд аз ин ман ҳаракат кардам, кӯшиш кардам ки ин парчамро боварӣ дар ман кардам ва баъд аз ин боз ман тавонистам ки ба ҳаракати худ, ба қобилияти худ боз якборига парчамро бардорам. парафшонии парчами тоҷикистони соҳиби истиқлол дар арсаи олам. бо шарофати истиқлолият мо варзишгарон метавонем ки дар сатҳи ҷаҳонӣ байналмилалӣ парчами давлати худро боло бардорем ва суруди миллии мо садо диҳад. барои мо фарзандони насли истиқлол қарзи ватандорист ки меҳнату заҳматҳои худро зиёд кунему шаъну шарафи давлати худро баланд бардорем. ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ метавонанд ба стипендияи моддии моҳонаи якумра аз тарафи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳавасманд карда шаванд. қуллаи мурод, рӯзҳои наздик дар телевизиони тоҷикистон.